لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб астед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона аз субҳи саҳар сар мекунем. тамошобинони азиз, субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. даҷа боша ма кӯдака хунук буд. дар табақам хел резашон кардам. гуфтам бо дар табақи чӯбӣ хӯрем. бо табақ да беҳад бамаза. дар табақи чӯбӣ хӯрок хӯрдан ба ман беҳад маъқулай. ман нағзе медонам табақи чӯбӣ да хӯрок хӯрдана. бисёр вақто оши палавам табақи чӯбӣ да мекашем мехӯремо. мада маъқулай табақи чӯбӣ чӣ хеле намедонам дигарора. хӯрок кашида мондем. камтарак беста хунук шавад. беҳад хӯрокмон гарм мебадай. то ки хӯрокмон камтар хунук шудан шад нами хел мевагиёро майда мекунем. мевагиёро нами хел майдашон кардам. тарелкада гирифтиму хӯрокмонам камтара бигем хунукак шудак. ба мо иштиёи таом кадоме хӯрдаста ба ваё ҳам иштиёи таом. влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пеш мерад. ҳамаш ба дастгирии шумо.